бо хоҳиши зиёди модарҳои тоҷик дар Россия, ки бисёри ба дамо менависанд дар WhatsApp, Instagram, дар комментарияҳои YouTube ва мо хоҳиши онҳоро ба инобат гирифта, дар Москав рӯзи 23 феврал тренинг барои модарҳо ташкил кардем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамакаса хуб ҳастед. Имрӯз барои шумо беҳтарин хабарро хостам бирасонам, ки шумо айни ҳол шунавидед. Ҳар нафаре ки зан ҳаст, модар ҳаст, дар ғарибӣ аст, дар кӯчаҳои Москав ё ин ки дигар шаҳрҳои Россия мехоҳад ки дар як ҷо бо дигар модарҳои муваффақ сарҷамъ шавад, онҳоро бубинад, якдигарро контактҳоро бигиранд. Хулосаи гап, барои ҳамин мо як тренинги калон ташкил кардем дар Москва. Рӯзи 23 феврал рӯзи якшанбе аст. Бисёри шумо аз кор озод ҳастед. Биёед аз ҳар куҷое ки набошад, аз дигар областҳо ҳам ки бошад, биёед он ҷо мо тренинг мегузаронем ва командаи мо ба шумо чӣ хел пул кор кардан дар Viber-рес, чӣ хел пул кор кардан дар Озон, дар Авито, ҳаминоро пурра чотка хушрӯ мефаҳмонад. Агар касе манро мешиносад бисёр хуб, ҳар касе ки намешиносад, ман Ҳабибулло Қурбонов ҳастам. Аз соли 2017 миёни миёни тоҷикҳо ҳастем бо муҳоҷирон ва тасмим гирифтем ки мардуми муҳоҷирро аз кори сиёҳ, аз кори вазнин мебарорем, махсусан мардҳоро, ва хело ҳам дар ин соҳа муваффақ шудем. Шукри Худо. Аллакай 19 маротиба чунин мероприятия, яъне ки тренингҳо мо гузарондем. Бисёри муҳоҷироне ки дар стройкаҳо кор мекарданд, такси кор мекарданд ва дигар корҳои вазнбин буд, грузчикӣ ва монанди инҳо, ҳоло аз маоши 70-80 ҳазор ба 1 миллион рубли даромад расидагӣ ҳастанд. Видеоҳои дигари моро метавонед тамошо кунед, дар он ҷо худашон баромада гап задагӣ ҳастанд. Ва баъди 3 сол дар мобайн бисёр модарҳо буданд ки чаро барои мо тренинг нест, чаро барои мо нест, тасмим гирифтем барои шумо низ ташкил кунем. Модарҳои азиз, марамат, дар амин описанияи видео ва дар комментарияи якум ман ссилкаи телеграмро мондагӣ ҳастам. Дароед обуна шавед, маълумотҳои зиёдтар дар кадом метро мешавад, даромадаш чӣ хел аст, барое ки аст ҳамаашро мо дар он ҷо ба шумо пурра карда фаҳмондагӣ ҳастем. Марҳамат, дароед боз дар он ҷо мо отдельно группа кардагем, чат барои модарон аст дар он ҷо ки запрос қати мо подтверждат мекунем, месанҷем, одамҳои мо мебинанд ки шумо аниқ модар бошед, хоҳар бошед, баъд шумо дар он чат роҳ медиҳанд. Он ҷо миёни якдигар шумо гап мезанед, шиносоӣ мекунед, нетворкинг мекунед ва як уровни дигар барои занҳои тоҷик мехоҳем бисозем, ки аз корҳои пасуда шуштану руфтану оби хунуку азоби Россия бароянд. Асри 21 аст, замони технология аст, навигариҳо рӯз ба рӯз шуда истодаанд ва имконияти аз хона берун набаромада 70-100 ҳазор рублей кор кардан ҳаст. Мо якчанд модарҳоро низ омӯзондем ки чӣ хел мегӯям, мама в кредите буданд, соҳиби фарзанди майда, кӯдаки майда дар хона иштагӣ буданд ва курси мо омӯзондемшон, ёд гирифтанд. Қарздор буданд, қарзҳоро маҳкам карданд, соҳиби хонаи худашон ҳастанд ҳоло ва аз 300 ҳазор рублей боло пул кор мекунанд. Шояд 500 бошад, шояд аз инам зиёдтар бошад. Ва ихин модарҳо зиёд ҳастанд. Онҳо аллакай шогирдҳои мо байни худашон зурҳояшро мо ҷамъ кардем, як гурӯҳ ташкил кардем ки ин модарҳо акнун шумоҳоро меомӯзонад. Барои ҳамин дӯстони азиз, хоҳарҳои азиз, модарҳои азиз, шуморо даъват мекунем рӯзи 23 феврал ба ҳамин телеграм канал ки дар поён ҳаст, дароед муроҷиат кунед. Нафарҳое ки мегӯянд телеграму ин чизҳоро сарфам намеравам, ин рақамро ки мебинед, ба ин рақам муроҷиат кунед, телеграм ё ин ки WhatsApp нависед, напрямӯи занг назанед ки кор намекунад, фақат WhatsApp ё телеграм нависед, ҳатман шуморо ҷавоб медиҳанд ва дар он гурӯҳе ки танҳо барои модарҳо аст, ҳатман бошед. Он ҷо бисёр пешравиҳо, навигариҳо барои модарҳо аст дар он ҷо. Ҳамаи шуморо рӯзи 23 феврал мунтазир ҳастем. Ҷойҳо хело кам аст, зари майда гирифтагӣ ҳастем, ҷое ки тамом шуд, дигар намегирем. Барои ҳамин кӯшиш кунед. Худованд нигаҳбонатон.